Салом, дуруд, дӯстони азиз. Имрӯз мавзӯи мо рушди миллат аст ва инро барои шумо аз тариқи коучинг фаҳмонда меравам. Хуб, лутфан диққат кунед. Хуб, марҳамат, лоиҳаамон шурӯъ мекунем. Барои рушди миллат чӣ бояд кард? Хуб, мустаҳкам намудани давлат навишта карда будам. Албатта ки мо тоҷикон дар кишварҳои гуногун ҳастем. Дар ҷои ин мо метавонем фамилии, масалан, хонаводаро истифода кунем, яъне на кишвар. Тасаввур кунед, дар бораи хонаводаи шумо инҷо суҳбат мекунем. Пешрафт кардани миллат ба кӯмакашон бирасад, инро ҳамин тур қабул кунанд. Хуб, инкишофи маориф навишта кардем. Бояд дарсу таълим ба эътиборомон зиёд бикунем. Баланд бардоштани сифати зиндагӣ, бояд ба инам хуб таваҷҷӯҳ кунем. Хуб, муҳимтаринаш ин аст, ки афзоиши иқтисодӣ мебошад. Марҳамат, инҷа навишта кардам, барои рушди миллати тоҷик бояд чӣ кор кард. Якуминаш ин аст, ки рушди иқтисод, яъне бояд дар иқтисод зиёдтар эътиборомон ҷалб кунем. Ин муҳимтаринаш ҳаст. Дастгирии соҳибкории хурду миёна навишта кардам, ҷалби сармоягузорӣ, рушди кишоварзӣ ва саноат, такмили инфрасохтор. Тамоман муҳимтаринаш ин аст, ки бояд ба кишоварзӣ зиёд эътиборомонро ҷалб кунем. Яъне гуфта будам, ки таърих пас бармегардад. Тоҷикон бо кишоварзӣ банд буданд ва хуб зиндагонӣ мекарданд. Ин бояд пас бар бигардад. Хуб, мавҷудияти таҳсилоти босифат, ба ин бояд таваҷҷӯҳ кунем. Хуб, дастгирии тадқиқоти илмӣ, албатта ин ба кишварҳо тааллуқ дорад. Рушди технологияҳои нав навишта карда будам, пешрафткардагӣ, ба инам бояд эътибор кунем. Хуб, шумо тасаввур кунед, ина барои шумо хонаводаитон гуфтам ё барои шахси худи шумо, ки агар мехоҳед миллататон пешрафт кунад, имрӯз аз худатон ва аз аҳли хонаводаятон шурӯъ кунед. Хуб, сеюминаш инам мебошад, ки неку аҳволии иҷтимоӣ, ба хуб зиндагонӣ кардан эътибор диҳем. Баланд бардоштани дараҷаи зиндагонӣ навишта кардам. Такмил додани системаи нигаҳдории тандурустӣ, бояд ба саломатии худ нигоҳ кунем. Хуб, дастгирии ҷавонон ва оилаҳо. Чоруминаш ин аст, ки эҳёи фарҳангӣ, ҳифз ва рушди забон ва анъанаҳои тоҷик мебошад, яъне инкишофи адабиёт, санъат, мусиқӣ, популяризатсияи таърихӣ навишта карда будам. Хуб, бояд ба маъруф кардани таърихи тоҷик таваҷҷӯҳ кунем. Ҳамаамон як шуда ба ин чиз кӯмак кунем, то ки барои бачаҳои мо ёдгорӣ монад. Панҷуминаш ин мебошад, ки муносабатҳои байналхалқӣ, ба ин бояд эътибор карда шавад. Тоҷикон бояд бо дигар кишварҳо дӯстона бошанд. Беғайр аз ин ки дар бораи кишвар гап меравад, мардумона худашонро ҳам ҳамчунон фаъол бошанд ва ҳамоне ки дар торих таъриф мекунанд, имрӯзам ҳамин ту таърифӣ бошанд. Дӯстони азиз, ман орзу мекунам, ки ин лоиҳача ба шумо писанд омад. Ҳатман фикратонро навишта кунед, дар бораи ин шумо чӣ фикр мекунед ва барои рушди миллати тоҷик бояд боз чӣ кор кард.